ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум замини фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи 8 март гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. 8 сотиқ замин дорад ки маҳсулот ташкил бардорон. Як ду дархона, қатъи як калидор, гирдаш қатъи фундаментош рехтагӣ ҳастад, дарунуш пур кардагӣ ҳастад. Яъне ки инаша худатон муддаалша мекунед. Сироошона мефурӯша мега бо нархи 50,000 сомонӣ бо арзона мешавад ки фундаментои хонара мега як ду моҳ пеш рехтагӣ ҳастад. Мегад ҷои ошхона баняша ҳамаш рехтагӣ ҳастад. 2 моҳ пеш фундаментша рехтиам. Бо нархи 50,000 сомонӣ арзон мешавад. Рақамҳои расӣ ҳастад. Дар ин рақамҳо имо, WhatsApp пайваст доранд. Ба кадоми шумо ки маъқул аст замини холӣ, замини обӣ ҳастад, гирдашта одамо зиндагӣ доранд. Кадоме ки мехарам мега бо арзона мекунем, мега ҳамаш 100% фақат яъне ки холатона мегирем, сар мекунем, фундаментош рехтагӣ. аз шумо хоҳиш ки лайк ҳамонем ва навора дар WhatsApp мотон падлиса кунем. эълони навбатии мо дӯстон ҳастад. Инам хали поруи фурӯшӣ ҳастад ки пору аз гӯспанд ҳастад ки инам хали як зили калон, инам хали пураш 1800 сомон ки дастафкаш бепулай. Гоишам дорем, мега инам хали як та пур карда мебарам бе қатъи дастафка барам 1800 сомон ки дар ноҳияи Рудакия. Кадоми мехарам мега рақамошон ҳастад, мегафон ҳастад, кор мекунад ва дар ин рақамошон имо ҳам пайваст доранд. поруи тоза барои заминто кадоме ки хайб мефаҳмад. Поруи гоишам ҳастад, гӯспандишам ҳастад 1800 сомонӣ хайб нашуд арзон кардан, чира бо худтон қатъиш гап мезанед. Кадоме мехарам мега чанд қайд алкор ҳастад, чанд мошине ки бурда то хонашона метия мега соҳибшон. Марҳамат, дар рақамошон кор мекунад, сирошона тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахт дар 112 микрорайон гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. 112 микрорайон пеши супермаркет ва лаби роҳ. Дигар маълумотро худатон мегиред. Як хонага квартирае ки неки духонагаш кардагианд дар якум ошуна қарор дорад 42 квадрати метре. доми 4 ошунае бародарон дар якумаш қарор дорад. об, свет, ошхона, баня, кондитсионер, термиз, қатиш балконам дорад ва қатиш мега бо ҷои падвалам дорад. Якум ошунае қатиш падвал дорад. ремонти хона хуб аст, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. отоплени пайваст, хона гарм, чӣ хеле ки худона бо маъқул аст, фон ягон хел бо дигар хел мекунед шава. фурӯхта мешавад бо нархи 301,000 сомонӣ гуфтагӣ ҳастад, бо арзонам мешавад, муомилаи хуб дорад. рақамоти сел кор мекунад, марҳамат, тамос гиред. хонаи фурӯшии заминӣ ҳастад бародарон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар район надаромада мега соҳибшон, яъне ки Файзобод дарони район надаромада ҳамин хона дар онҷа қарор дорад, яъне ки саршавишда. 8 сотиқ маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухни, ошхона ва 40 та дарахтони мевадиҳанда дорад бародарон. гирди хона пулони худ маҳкам, обсӯшам дорад, аловхона, ошхона дар беруншам ҳастад. бо оғолам дорад мега барои ягон ҷои гоҳ мол кардан. фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ бо арзона мекунем мега соҳибшон. дута мега баня дорад мега даруни баняи берунӣ ва даруни 5 дар хона қатъи калидорш ҳамаш қоидавӣ. 250,000 сомонӣ савдо мешавад. рақамошон рақамо мегафон аст, марҳамат, тамос гирем, пурра маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. дар Душанбе қарор дорад, пеши цирк гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. пеши цирка неки гиҷошта нафтар амун доми 4 ошуна дай. як хонага квартира ҳастад бародарон. дар 4 ошуна қарор дорад 42 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, баня, кухни ҳамаш ҳастад мега дарони хона калон ҳастад 42 квадрат. хоинагар духонагам кадам метавонед.
дар пеши квартира мега ҷои детский сад мега площадка аст, мактаб наздик, об свеча мега пастиян аст ва отопления пайваст дорад. Фурӯхта мешавад бо нархи 284 000 сомонӣ бародарон. бо кадоме ки харидори аниқа мега аз пеш биёд бинад арзон мекунед. доми 4 ошона дар чормаш қарор дорад. номерошон кор мекунам, маҳрамат маълумот гирен, яъне ки зангзани маълумоти пурраша гирен. шумо дар магар ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ки хона, мошин, мағоза, техника, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан бошад, маҳрамат сурат маълумот ҷорӣ кунем, фурӯш реклама мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри бохта, яъне ки шаҳри қурғонотепа дар ноҳияи кушонёнаш қарор дорад. шаҳри бохта ноҳияи кушонён 5 сотиқ замин бародарон ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор баня, кохунӣ, ошхона, аловхона, дегдонхона дорад. дарахтони мевадиҳанда рӯи ҳавлиш битон кардагӣ, гирди хона полни худ маҳкам, обсвечам пастияни ҳастай. ростига бародарон маълумотош пурраи бад бисёри бад нест. хай агар шумо маъқул карда бошем бо занг зада мегиред. хона мега ҳамаи усуловиёша дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ. бо арзонтара мешавад кадоме харидори аниқ бошад биёд аввал аз пеш бинад дарон беруни хонара. мисол ҷош агар маъқул кард бо арзонтар мекунем 300 000 сомонӣ. маърамат рақамошо рақамои билайн аст, кор мекунам, метавонем ки тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар рӯпарӯи боғи айнӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон аз ваданасос мега як остановка боло бародарон, ҳамин хел пеши поликлиника мешавад. хоб духонага квартира аст дӯстон, дар дуюм ошуна қарор дорад. 46 квадрати метре ки хона бо ҳамаи чизи чораш мефурӯша мегӯяд, мебел ҳамаша қатиш метиҳем. ошхона, баня, кухни отделни аст, кондитсионер, термис, обсвет, пастиян аст. дар пеши хона мегӯяд мактаб, садик, поликлиника, боғи кӯдакона, ҳамин хел чизо, магазини калоншам ҳаст. рӯпарӯи боғи айнӣ гуфтагӣ аст бародарон, ҳамин хел маълумот. кондитсионер ҳамаш қоидавӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ. инашам бо арзон мешавад. 46 квадратаги духонагай дуюм ошуна. номерошо номерои вавилон аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат тамос гиред. наздашда мактаб, садик ҳама чи аст. аз шумо хоҳиш меомад ки лайки бепула гузоред ва имконат бошад навора дар ватсап имотон поделиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки дар ленский район гуфтагӣ аст. пеши мошинбозор мегӯяд соҳибшон, назди мошинбозор. хоб маҳсулоти заминашон бародарон 3 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор баня, ошхона дорад. ошхона ва оғули 7 метра мегӯяд, ҷои анҷомхонаи 10 метра аст мега бо ҳоҷатхона отделни ҳастай. боз барои 5 дар дига хона мегӯяд, фундамент рехтагӣ аст. фундамента таҳкурсиёш рехтагӣ аст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо арзона мешавад мега ошхона, баня, оғул ҳамаш тайёр. 2 дар хонаи временка барои зиндагӣ аст ва 5 дар дига фундамент барое ки хонаи нав каданатон. 120 000 сомона мега бо арзонтара мешавад. ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошо кор мекунад, маҳрамат тамос гирен, мегафон аст. дӯстон агар шумо дар онхали хонаи фурӯшӣ, квартира, мошин бошад, роҳӣ кунед, реклама мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар 91 микрорайон гуфтагӣ аст. соҳибшон 91 микрорайони шаҳри Душанбе. якхонага квартира аст дӯстон, дар якум ошуна қарор дорад. 42 квадрати метре. об свет мега пастиян ҳаст. ошхона, баня, кухни ҳамаш отделни аст. ремонти хонахо барои зиндагӣ 100% ҷои беҳтарина мега соҳибшон. доми 4 ошуна дӯстон, доми кирпични 4 ошуна дар якум ошуна қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 335 000 сомонӣ. бо арзона мекунем мега соҳибшон, сирошуна сумдар курай. хоб бародарон, хай маълумотша кам пешниҳод кардагӣ ҳастам барои ҳамин хитон, агар ки харидори аниқ бошем бо занг зада маълумотша гирем. пеши остановка мега лаби роҳи калонда, сироша мега сумдар курай. номерошо номерои вавилон аст, кор мекунад, маҳрамат тамос гирем, пурсем. хонаи фурӯшии заминӣ аст бародарон, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад нашам дар шаҳри бохтар дар совхози ваҳш гуфтагӣ аст соҳибшон. 10 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, баня,
кухни дарунш аст, хона бародарон дарунш шкатур дорад. Монтаж кардага фақат дар треза гирча ҳам хел коро маҳкам мекунем. Боз як камаз дига қумаи санга ҳам хел чизам дорад. Сирошна мефурӯшем мега бо нархи 120,000 сомонӣ бо арзонам мешавад мега алишам ҳастай. Ягон квартирам бошам мега ами алиш мекам хел вариантҳо бошад пешниҳод кунем бародарон. Кадоми сумкати мехарад арзон мешавад. 120,000 сомонӣ кухни баниамаш рехтага аст ки шкатур монтаж дорад. Рақамошон рақамои тисел аст кор мекунад. Маҳрамат тамос гирин. дӯстон аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва монед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон гуфтага аст кӯчаи гравзавод. Ами хел маълумот аст. доми 4 ошона домай. Духонага квартира аст дӯстон дар якум ошона қарор дорад. Чӣ хеле гуфтам доми 4 ошона дар якумаш қарор дорад 42 квадрати метрай. Обсвед аст ошхона баня кухни ремонт кардага аст. Ремонти тайёр бо нархи 215,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Медоре зиндагӣ мекунем мега соҳибшон. Якум ошона духонага квартира 215,000 сомонӣ бо ягон чи муомила мекунанд. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат рақамошро кор мекунад метавонед ки тамос гирифта пурра маълумотша пурсед. шумо дам агар яке гуфта намешавам хали квартираи фурӯшӣ ё ки хона замин мошин бошад маҳрамат сурат маълумотро рекунед фурӯш реклама мекунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон бояд таҳдига хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ қарор дорад нашам дар шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ гуфтага аст. Неки нагуфтан куҷо шудай хай райони Фирдавсӣ ҳам калон аст бародарон худтон бо анин када мегирин. 6 сотиқ масоҳат дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёр дорад ки якта калидор баня кухни ошхона дегдонхона калидор обсвед дарахтони мебадиянда ҳамаш ҳастай. гирди хона пол ниход маҳкам ремонти беҳтари термис дуруст ҳастай. ҳамаш ремонт кардагӣ аст бародарон хай маълумотош хеле бисёр аст ҳамаша хонда наметавонем. кадомто ки харидори аниқ бошем бо тамос гирифта мепурсем. бо нархи 370,000 сомонӣ фурӯхта мешавад бо арзонтарам мешавад. 370,000 сомонӣ бародарон муомилаш дар назди хона мегӯяд. биёед аввал хонаро аз пеш бинем агар маҳбуб карда мега бо арзон мекунем. шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ маҳрамат рақамошро мегафонай занг занед. шумо дар бародарон агар мабодо агар ҳамин хел рекламаҳо бошад фарқ дорад хонаи мошинаи замина бояд вуга такрор шавад сурат маълумотро дар номери имо ба саб рекунед фурӯш мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда.